таҷрибаи собиқадорон нерӯи ҷавонон фардои дурахшони ватан. Чунин унвон дошт ҳамоиши ҷумҳуриявӣ ки бо ибтикори Кумитаи иҷроии марказии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ҳамоиш муовини якуми раиси Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Маликшо Неъматзода, раиси шӯрои собиқадорони Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Қурбонова Руқия, собиқадорон, ходимони давлатӣ ва ҷавонон иштирок намуда суханронӣ карданд. зимни суханрониҳо таъкид гардид ки имрӯз мо дар арафаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. истиқлоли давлатӣ барои мардуми тоҷик неъмати бузурги таърихӣ буда, маҳз ба шарофати он кишвар ба роҳи созандагӣ ва бунёдкорӣ ва рушди устувор қадамҳои устувор гузоштааст. ҳамчунин нақши собиқадорон дар таҳкими арзишҳои истиқлол, ҳифзи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ ва садоқат ба ватан муҳим арзёбӣ гардид. зикр шуд ки таҷрибаи собиқадорон ва нерӯи созандаи ҷавонон ҳамчун пайванди наслҳо метавонад дар роҳи ободиву пешрафти тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзанда гузорад. дар тӯли 35 соли истиқлол Тоҷикистон дар самтҳои гуногун ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. аз ҷумла рушди инфраструктур, сохтмони роҳҳо, нерӯгоҳҳои барқӣ, мактабҳо ва беморхонаҳо ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат намуд. ҳамчунин соҳаҳои маориф ва илм рушд ёфта, имкониятҳои таҳсил барои ҷавонон бештар гардиданд. яке аз дастовардҳои муҳими даврони истиқлол таҳкими ваҳдати миллӣ мебошад. ваҳдат ҳамчун омили асосии суботи сиёсӣ ва пешрафти иқтисодӣ хизмат мекунад. мардуми Тоҷикистон бо ҳисси ватандӯстӣ ва худшиносӣ барои ободии ватан саҳм мегузоранд. дар баробари дастовардҳо ҳанӯз ҳам масъалаҳо ва вазифаҳои ҳалталаб вуҷуд доранд. аз ҷумла рушди устувори иқтисодӣ, таъсиси ҷойҳои корӣ, ҳифзи муҳити зист ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум аз ҷумлаи ҳадафҳои муҳими давлат ба ҳисоб мераванд. назаррас аст ки 35-солагии истиқлол барои Тоҷикистон марҳилаи муҳими таърихӣ мебошад. ин ҷашн на танҳо рамзи озодӣ ва мустақилият, балки нишонаи пешрафт ва умед ба ояндаи дурахшон аст. вазифаи ҳар як шаҳрванди кишвар ҳифз ва таҳкими ин неъмати бебаҳо истиқлол мебошад. با چشمی چشمه‌ی پاکی تو جانم و مرزیش کوهی مان و صداقت و کوهی عقل و ادراکی تو جانم. ҳамоиш бо барномаи рангини фарҳангӣ ба анҷом расид.